Ои, баъд баи қари гуфтам, маршрутка торшам буги, хар. Камтар рӯи одамгарӣ дам бирем балам. Пулш када бода, куҷо меги, дар бағалои мо ҳам буги, хар. Охи парезин ча боша, охи ҳами шофир мардум серкинӣ надорад. Ҳади кондуктор нами одамои охи ҳами мусал да яраша биги ши, охи охи мусафир да кампир, охи дурун да ҳами халқи муслиму дар мудда шама адаб услуб намегирад. Барои ҳамин мегӯй, ки ҳамин дӯст бибинаву бебахт ҳазор та техника ҳамин устали турши дафтан бигир.